санаи 18 майи соли 2019 соати 18:50 дар гардиши фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе воқеъ дар кӯчаи Аҳмади Дониш сӯхтори газ ба вуқӯъ омад. оид ба ин ҳодиса аз тарафи кормандони босалоҳияти Вазорати корҳои дохилӣ, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, Прокуратураи генералӣ ва дигар сохторҳои дахлдор гурӯҳи фаврии тафтишотӣ таъсис дода шуда сабабу омилҳои он муайян гардид. дар натиҷаи тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд, ки санаи 18 майи соли ҷорӣ шаҳрванд Тилев Умед Ҳабибуллоевич, соли таваллудаш 1981, зодаи ноҳияи Ёвон, директори ҷамъияти дораи масъулияташ маҳдуди васлсаноат, ки вазифааш аз таъмир ва тоза кардани иншоотҳои истеҳсолӣ хатарноки кимиёвӣ иборат аст, дар асоси қарордоди шифоҳӣ бо маъмурияти меҳмонхонаи Хилтон барои тоза кардани зарфи гази моеъи ғунҷоишаш 25 000 литраро, ки дар амборхонаи меҳмонхонаи Хилтон ҷойгир аст, бо ҳамроҳи 3 нафар кормандонаш Бобоназаров Раҷабалӣ Тағоевич, соли таваллудаш 1961, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ёвон, ҷамоати деҳоти Даҳана, Деҳаи Ҷавонӣ, Қурбоналиев Абдуллобек Нуриддинович, соли таваллудаш 1984, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Ёвон, ҷамоати деҳоти Даҳана, Деҳаи Ҷавонӣ, Самадов Рустамҷон Содиқович, соли таваллудаш 1988, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Гулистони вилояти Суғд, шаҳраки Чорғдарён сафарбар мешавад. Сипас шаҳрванд Тиллоев баҳри анҷоми корҳои болозикргардида ҳамчун шахси мансабдор бо истифода аз ваколатҳои хизматиаш ба зердастонаш супориш медиҳад, ки ҷумаки зарфи гази моеъро кушода гази боқимондаро ба қубури партовҳо равон намоянд. дар натиҷа ин супориши Тиллоев аз ҷониби зердастонаш амалӣ карда шуда гази моеъ ба воситаи ҷойборҳои зеризаминӣ ҷорӣ шуда паҳн мегардад. бояд қайд намуд, ки дар ин ҳолат кормандони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди васлсаноат ҳангоми муносибат бо моддаҳои кимиёвӣ қоидаҳои бехатариро вайрон намуда, ин амали анҷомдодаи онҳо боиси олудагии газ бо обу оксиген ва сар задани сӯхтор гашта, дар натиҷа 6 нафар шаҳрвандони роҳгузар ҷароҳати сабуки ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи клиникии шаҳрии рақами 3 дастрас гардиданд. оиди ҳолати мазкур 18 майи соли ҷорӣ аз ҷониби прокуратураи шаҳри Душанбе нисбати директори ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди васлсаноат Тиллоев ва 3 нафар кормандонаш Бобоназаров, Самадов ва Қурбоналиев бинобар ҳангоми иҷрои вазифаҳои хизматии худ ба хунукназарӣ роҳ доданд ва вайрон намудани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми кор, ки боиси ҷабр дидани шаҳрвандон гардидааст, бо аломатҳои моддаҳои 223 қисми 2 банди А, 314 қисми 1 ва 322 қисми 1 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шуда, шахсони гунаҳгор боздошт шуда тафтишот идома дорад.